پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар сохторҳои суди олии иқтисодӣ, вазорати корҳои хориҷӣ ва мақомоти дигари давлатӣ тағйироти кадрӣ амалӣ намуданд. мутобиқи банди 8 моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бозхонд намудани кенҷазода муҳаммад ҷалолиддин ва ғуломзода сафарбек аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бинобар сабаби ба охир расидани муҳлати ваколаташон, инчунин дар бораи интихоби кенҷазода муҳаммад ҷалолиддин, ғуломзода сафарбек, сафарзода маҳинабону, раҳмонзода икром ба вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ва нурализода одил ба вазифаи судяи суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон манзур гардиданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон раисони суди шаҳру ноҳияҳои Сино, Шоҳмансур, Мурғоб, Шаҳристон, Вахш, Рашт, Ховалинг, Норак ва Рудакӣ таъин карда шуданд. тағйироти кадрӣ ҳамчунин дар сатҳи муовинони раисони мақомоти судӣ, судяҳои судҳо ва судҳои иқтисодии вилоятҳои Хатлону Суғд, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои кишвар амалӣ гардид. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 3 нафар аз ҳисоби кадрҳои корозмуда ва дорои таҷрибаи кофӣ дар соҳаи дипломатия ба вазифаҳои муовинони вазири корҳои хориҷӣ таъин гардиданд. ҳамчунин муовини якум ва муовини директори маркази миллии қонунгузории назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, муовини якум ва муовини директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, директори муассисаи давлатии институти илмию таҳқиқотии сайёҳӣ ва соҳибкории донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон ва раиси палатаи савдо ва саноати кишвар аз ҳисоби кадрҳои варзидаи ин соҳаҳо таъин гардиданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбат онҳоро ба кору хизмати содиқонаю софдилона ва бо виҷдони пок ба нафъи давлат ва мардуми тоҷикистон, таъмини адолати судӣ ва волояти қонун, ҳифзи манфиатҳои давлат ва шаҳрвандони кишвар, назорати беҳсозии сифати таълиму тарбияи насли наврас ва муаррифии шоистаи таърих ва фарҳангу ҳунари тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ ҳидоят намуданд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озод ва таъин намудани судяҳо мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Гулбону Исуф аз вазифаи раиси суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод гардида, раиси суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Мирзозода Муҳаммад аз вазифаи раиси суди шаҳри Исфараи вилояти Суғд озод гардида, раиси суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Ғарибшозода Раҳимшоҳ Қиматшоҳ аз вазифаи муовини раиси суди иқтисодии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Карими Акбарали Раҷаб аз вазифаи раиси суди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди ноҳияи Шаҳристони вилояти Суғд таъин карда шавад.
назарзода аҳлиддин саид аз вазифаи судияи суди вилояти хатлон озод гардида раиси суди ноҳияи бахши вилояти хатлон таъин карда шавад. наимзода фарҳод абдулғафор аз вазифаи судияи суди ноҳияи ёвони вилояти хатлон озод гардида раиси суди ноҳияи ховалинги вилояти хатлон таъин карда шавад. ҳамдамзода алиҷон валихон аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи ёвони вилояти хатлон озод гардида раиси суди шаҳри нораки вилояти хатлон таъин карда шавад. салимзода муҳаммад давлатбек аз вазифаи раиси суди ноҳияи сангвор озод гардида раиси суди ноҳияи рашт таъин карда шавад. искандарзода бахтиёр мустафо аз вазифаи раиси суди иқтисодии вилояти хатлон озод гардида раиси суди ноҳияи рудакӣ таъин карда шавад. исмоилзода раҳмоналӣ анвар аз вазифаи муовини раиси суди иқтисодии вилояти суғд озод гардида муовини раиси суди иқтисодии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон таъин карда шавад. хоҷазода фаррух ҳабиб бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судияи суди иқтисодии вилояти суғд озод гардида судияи суди иқтисодии вилояти хатлон таъин карда шавад. нурализода суҳроб мустафо аз вазифаи судияи суди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озод гардида судияи суди ноҳияи мастчои вилояти суғд таъин карда шавад. назирзода нодир ғайрат аз вазифаи судияи суди ноҳияи данғараи вилояти хатлон озод гардида судияи суди вилояти хатлон таъин карда шавад. садирзода рустам суҳроб аз вазифаи судияи суди ноҳияи ёвони вилояти хатлон озод гардида муовини раиси суди ноҳияи ёвони вилояти хатлон таъин карда шавад. раҷабзода муроҷон аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи ҷабор расулфи вилояти суғд озод гардида судияи суди вилояти суғд таъин карда шавад. сафозода амриддин гул аз вазифаи судияи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе озод гардида судияи суди вилояти суғд таъин карда шавад. хайруллозода суҳроб хайрулло аз вазифаи судияи суди ноҳияи ҷабор расулфи вилояти суғд озод гардида муовини раиси суди ноҳияи ҷабор расулфи вилояти суғд таъин карда шавад. айёмзода одинашо давлат аз вазифаи судияи суди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озод гардида судияи суди ноҳияи ховалинги вилояти хатлон таъин карда шавад. саидназарзода содиқ саидназар аз вазифаи судияи суди ноҳияи ховалинги вилояти хатлон озод гардида судияи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе таъин карда шавад. наимзода бахтиёр раҳмоналӣ судияи суди иқтисодии вилояти суғд қурбонализода суҳроб қурбоналӣ судияи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе маҳмадҷони ҳасанзод судияи суди ноҳияи ёвони вилояти хатлон ҷалилзода саидасрор бобохон судияи суди ноҳияи хуросони вилояти хатлон ҳабибзода саидабасир саидраҳмон судияи суди ноҳияи ҷалолиддини балхии вилояти хатлон таъин карда шавад. раҳмонзода икром раҳмонқул аз вазифаи судияи суди ноҳияи хуросони вилояти хатлон нурализода одил бобохуҷа аз вазифаи судияи суди иқтисодии шаҳри душанбе сафарзода маҳинабону файзулло аз вазифаи раиси суди шаҳри нораки вилояти хатлон бо сабаби ба кори дигар гузаштан озод карда шаванд. акрамзода ҳамза бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судия будан аз вазифаи судияи суди шаҳри кӯлоби вилояти хатлон озод карда шавад. шарифзода саидхоҷа шарифхоҷа бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судияро пас мезанад аз вазифаи судияи суди шаҳри роғун озод карда шавад. бобозода аҳмад бегалӣ аз вазифаи судияи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 12 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани назарализода
مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم نظرعلی زاده دلافروز محمد علی با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه معاون دیرکتور اگنتی نظارت در ساحه معارف و علم نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آزاد کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 12 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини якуми директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани ализода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам ализода довуд али муовини якуми директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани муқимӣ мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам муқимӣ Дилором Мумин муовини директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири адлияи ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Ализода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ализода Нигина бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири адлияи ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ализода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ализода Нигина муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Қаландар ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Қаландар Идибек муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Бойзода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Бойзода Санои Шодӣ муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи директори муассисаи давлатии институти илмию таҳқиқотии сайёҳӣ ва соҳибкории муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин намудани Ҳошимзода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад ҳошимзода Раъно Ҳошим директори муассисаи давлатии институти илмию таҳқиқотии сайёҳӣ ва соҳибкории муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳукматов Мирзошо бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори генералии муассисаи давлатии маҷмӯи меҳмонхонаҳои дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Шарифзода Фарангиз Шариф бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори Маркази миллии қонунгузории назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026.
امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جمشید کامران جمشید معاون یکم دیرکتور مرکز ملی قانونگذاری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمون شهر دوشنبه 12 январи سال 2026. امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عبداللهزاده پرویز سعدالله معاون دیرکتور مرکز ملی قانونگذاری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 12 январи سال 2026. امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان نظیرزاده نیکروز سوزعلی دیرکتور گنرالی مؤسسه دولتی مجموعه مهمانخانه‌های دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 12 январи سال 2026. раванди бо суръати созандагӣ дар кишвар таҷассумгари рушди устувор ва пешрафти ҷомеа. рушди созандагӣ кафили зиндагии беҳтар ва фардои дурахшон. озмунҳои ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман илм фуруғи маърифат ва фуруғи субҳидонои китоб аст майдони фарроғ барои дӯстдорони илму дониш. ғолибон дар пешбурди тамоми бахшҳо ҳиссагузоранд. вазъи кунунӣ ҳаҷми истеҳсолот саҳм дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва таъсири онҳо бар рушди иқтисодии минтақа. дар вилояти хатлон кишоварзон аз гузашта дида бештар дар саҳроянд. нақши панелҳои офтобӣ дар таъмини устувори нерӯи барқ, коҳиши вобастагӣ аз манбаъҳои анъанавии энергия ва ҳифзи муҳити зист, таҷриба, самаранокӣ ва дурнамои истифодаи энергияи офтобӣ. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи пиротии ахбор. дар ҷаласа оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилояти суғд дар соли 2025 ки имрӯз баргузор гардид, вазъи соҳаҳои хоҷагии халқи шаҳру ноҳияҳои вилоят мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. ҳамзамон дар вазъияти тантанавӣ озмуни вилоятии беҳтарин шаҳру ноҳия, шаҳру деҳот, деҳа, маҳалли аҳолинишин ва хонаи истиқоматӣ дар соли 2025 ҷамъбаст ва ба ғолибон диплому мукофотҳои пулӣ тақдим гардид. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. дар соли 2025 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар вилояти суғд ба 39 миллиарду 146,4 миллион сомонӣ баробар гардидааст. ин нишондиҳандаро масъулон дар ҷаласа оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии вилояти суғд дар соли 2025 ки бо ҳузури муовини якуми сарвазири мамлакат ҳоким холиқзода баргузор гардид иброз доштанд. дар ин давра ҷиҳати татбиқи ҳамаҷонибаи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат дар вилоят имконияту иқтидорҳои мавҷуда самаранок истифода гардида бо мақсади коҳиш додани ҳаҷми воридот, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва таъсиси ҷойҳои корӣ дар бахши саноати сабук, кимиё, масолиҳи бинокорӣ, маъдан ва хӯрокворӣ 146 коргоҳу корхонаҳои нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ наздики 1500 сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кору маоши хуб таъмин гардиданд. зимни таҳлили вазъи соҳаи кишоварзӣ таъкид гардид ки соли 2025 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории вилоят ба маблағи қариб 26 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда шуд. иброз гардид ки ҳаҷми гардиши савдои хориҷии вилоят дар соли 2025 бори аввал ба маблағи 4,5 миллиард доллар баробар шуд ва ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2024 ба андозаи 37,5% зиёд мебошад. дар идомаи ҷаласа барои афзун намудани дастовардҳо, бунёди корхонаҳои нав, ташкили ҷойҳои корӣ, ҷалби бештари сармоя ба иқтисодиёт, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, истифодаи оқилонаи замин, бунёди гармхонаву сардхонаҳо, омодагии ҳамаҷониба ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ масъулин вазифадор гардиданд. имрӯз ҳамзамон дар вазъияти тантанавии озмуни вилоятии беҳтарин шаҳру ноҳия, шаҳраку деҳот, деҳа, маҳалли аҳолинишин ва хонаи истиқоматӣ дар соли 2025 ҷамъбаст гардида ба ғолибон диплом ва мукофотҳои пулӣ тақдим карда шуд.
تاکید گردید که غالبان با قرار کمیسیای آزمون ولایتی در اساس نشاندهنده‌های رشد اقتصادی و اجتماعی، تحکیم کارهای بنیادکاری و سازندگی، حفظ عنعنه‌های ملی، فرهنگ و تاریخ و تمدن تاجیکان، اینچنین تربیت حسی وطن‌دوستی، خویشتن‌شناسی، زیبایی پرستی، احترام به ارزش‌های ملی و افتخار از عنعنه‌های ملی معین کرده شدند. در شهر بختری ولایت خطلون جلسه کاری اوید به نتیجه‌های اجتماعی و اقتصادی ولایت با اشتراک نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان و مسئولین ساختارهای مربوطه برگزار گردید. در جلسه مسئله‌های تطبیق سیاست دولتی، اجرای دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون و تامین نمودن رشد استوار اجتماعی و اقتصادی ولایت خطلون مورد بررسی همه‌جانبه قرار داده شدند. شرح بیشتر در تهیه همکارانمان. در بینای مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت خطلون جلسه کاری اوید به نتیجه‌های اجتماعی و اقتصادی ولایت برگزار گردید. در کار جلسه معاون سروزیر مملکت سلیمان زیازاده، وزیران و راهبران یک قطار اداره‌های جمهوریوی، مسئولین ولایت، رئیسان شهر و ناحیه‌ها، رئیسان جماعت‌های شهرک و دهات و دیگر فعالان اشتراک نمودند. مسئولین ذکر داشتند که با عملیگردی رشد استوار اجتماعی و اقتصادی، افزون نمودن حجم استحصال محصولات، تأمین فراوانی بازارهای استعمالی، تأسیس کارخانه و کارگاه‌های صنعتی و جایهای نو کاری، تقویت بخشی فعالیت ساحه‌های معارف و تندرستی، فرهنگ و بلند برداشتن سطح نیکوحوالی از زحمت صافدلانه ساکنان ولایت شهادت داده. در مجموع نشاندهنده‌های اجتماعی و اقتصادی ولایت در سال سپری گردیده با نتیجه‌های سودمند جنببست کرده شد. اهل زحمت ولایت جهت در عمل تطبیق نمودن دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان که در پیام نوبتی ابراز نمودند، چنین عملی سازی هدف‌های استراتژیکی مملکت، تامین صفت‌ناکی برنامه‌های محلی و ساحوی، وسعت کارهای آبادانی، بنیادکاری و سازندگی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از تمام امکانیت‌ها ثمرناک استفاده برده بهر تامین رشد اقتصادی و اجتماعی ولایت تدبیرهای ضروری را عملی می‌نمایند. گفته شد که بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان طبق نقشه در شهر و ناحیه‌های ولایت خطلون در مجموع بنیاد و از نوسازی 6260 انشاءات به نقشه گرفته شده. به حالت 1 دکبر سال 2025 در 6640 بنا و انشاءات کارهای ساختمانی به انجام رسانیده شده است که نسبت به نقشه عمومی 101% و نقشه سال 2025 دو برابر زیاد می باشد. مسئولین ولایت ابراز نمودند که سال 2025 در ولایت خطلون با سهم صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه 628 کیلومتر راهها منفرش، 596 کیلومتر سنگفرش و 65 عدد پل و قبورها با مبلغ 292.1 میلیون سومانی تعمیر و نوسازی گردیدند. در ولایت خطلون ساحه کشاورزی یکی از سمت‌های افضلیتناک و کلیدی رشد اقتصادی و اجتماعی به حساب رفته در تامین امنیت عضوقواری مملکت و کارخانه‌های صنعتی با اشیاء خام محلی اهمیت مهم دارد. ذکر گردید که راهبران، فعالان و مهنتکشان ولایت دستور و سپارش، هدایت‌ها و وظیفه‌های در پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی مملکت بیان نموده را همروزه پیشه کار خود قرار داده، مسئولیت و فعالیت خود را بهر در عمل تطبیق نمودن آنها باز هم افزون می‌نمایند. معاون سروزیر مملکت ضمن برآمد خود تاکید نمودند که باید تمام سعی و تلاش بهر رشد بامران و وسعت بخشیدن کارهای آبادانی و سازندگی، حفظ دستاوردهای استقلال دولتی، امکانیت‌های موجوده را سفربر ساخته، جهت بلند برداشتن سطح نیکوحوالی، زندگی شایسته و با سعادت ساکنان ولایت روانه کرده شود. در انتها در دایره اجرای دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جهت وسعت بخشیدن کارهای بنیادکاری و سازندگی، آباد و زیبا گردانیدن محل به افتخار جشن 35 سالگی استقلال دولتی طبق قرار رئیس ولایت خطلون درباره گذراندن آزمون ولایتی عاید به معین نمودن بهترین شهر و ناحیه، شهرک و دهات، دهه، محله اهالینشین و خانه استقامتی در ولایت خطلون جنببست گردیده غالبان با سپاسنامه و مکافات‌های پولی قدرشناسی شدند.
با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی انفراساختار راه و نقلیات در شهر و ناحیه‌های کشور بهتر و خوبتر گردانده می‌شود. حالا در دایره تدبیرهای آبادانی، کارهای وسیع‌سازی و تعمیر و نوسازی شاهراه اهمیت جمهوریوی داشته ناحیه کوهستان مسچا ادامه دارد. گزارش در این خصوص. سال 2025 در ناحیه کوهستان مسچا زیاده از 36 کیلومتر راههای محلی در قطعه از آب بردن تا پالدورک پورا تعمیر و برقرار کرده شده است. این تدبیرها پیش از همه به بهتر نمودن شرایط رفاه اهالی و فراهم آوردن امکانیتی مساعد برای حرکت در فصل زمستان روانه گردیده است. این حال در قطعه‌های گوناگون راههای اهمیت ناحیوی داشته از جانب مؤسسه کارهای تعمیری با استفاده از تکنیک‌های ساحوی ادامه دارند. در برابر تخت و هموارکنی کارهای ایلوگی از جمله تازه کردن جویبارها، برطرف نمودن قطعه‌های آسیب دیده و مستحکم سازی راه نیز انجام داده می شود. با در نظر داشت اهمیت مهم داشتن این مسیر، تکنیک‌های ایلوگی راهسازی روانه گردیده است. ساکنان محلی اجرای سریوقتی چنین کارهای آبادانی اظهار خوشنودی نموده تاکید می‌کنند که تعمیر و نگهداری راه‌ها با بهتر گردیدن زندگی روزمره آنها و آسان شدن روای نقلیات مساعدت می‌نماید. پیش از زمستان ما راه محلی آبردان پالدورک 36 کیلومتر راه تعمیر کردیم. حاضر باشه راه جمهوریوی تعمیر کرده ایستادیم. این تدبیرها امکان می‌دهد که ساکنان ناحیه کوهستان مسچا در دوره سرما از امکان مساعد برای حرکت استفاده برند. از صمد غیاث‌زاده، ناحیه کوهستان مسچا، اخبار. бо мақсади сазовур истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шаҳри нав корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром вусъат дорад. ҳадаф аз роҳандозии корҳои ободонӣ фароҳам овардани муҳити созгор ва арзанда барои сокинон мебошад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. дар доираи ҷашни пурифтихори миллии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав 280 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз аз ин миқдор 224 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар боқӣ монда корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар ҳудуди ноҳия сохтмонӣ бо як муассисаи томактабӣ хусусӣ идома дорад ва ҳамзамон бояд қайд намоям ки дар назди 6 муассисаи таълимии дигар сохтмони биноҳои иловагӣ дар рӯзҳои наздик оғоз мегардад ва ман фикр мекунам ки ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро ноҳияи шаҳри нав бо як шукӯҳ шаҳомат ва натиҷаҳои назаррас пешвоз мекунад. бо саҳмгузории сокинон ва соҳибкорони саховатпеша имрӯзҳо дар ҷамоати деҳот низ корҳои созандагиву бунёдкорӣ идома дошта, аҳолӣ бо эҳсоси баланди ватандорӣ ва ифтихор аз соҳибдавлативу соҳибистиқлолии хеш пайи иҷрои иқдому амалҳои неку шоиста қарор доранд. аз имрӯз сар карда аллакай мо оғоз кардем то санаи ин таърихии бузург тамоми кӯчаю маҳал, деҳа ва дигар иншоотое ки ҳастанд ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба нақша гирифта сарбаландона иҷро намуда ин ҷашни бузурги таърихии миллиро бо нишондодҳои баланди назаррас ба ватани азизамон тақдим намояд. воқеан ҳам истиқлолияти давлатӣ имконият фароҳам овард ки тамоми соҳаи хоҷагии халқи кишвар рушд намуда барои мардуми кишвар зиндагии арзанда ва шароити мусоид таъмин гардад. маҳз имрӯз сокинони ноҳияи шаҳри нав бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу оромӣ минбаъд низ чунин корҳои ободониро идома дода ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо нишондиҳандаҳои баланди меҳнатӣ пешвоз мегиранд. гузориши дилшод раҳмонзода ва садриддин иброҳимзода аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилоъоти ахбор. дар шароити кӯҳзори тоҷикистон ташаккули инфрасохтори нақлиётӣ яке аз шартҳои асосии пешрафти иқтисоди миллӣ ба шумор меравад. дар соли 2026 сохтмону азнавсозии 300 километр роҳҳои мошингарди байналмилаливу ҷумҳуриявӣ ба маблағи 3 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст. гузориш дар ин хусус.
соли 2025 ба маблағи зиёда аз 5.4 миллиард сомонӣ 236 километр роҳҳои мошингард ва дигар иншооти роҳу нақлиётӣ мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ ба истифода дода шуданд ки аз ин 3 нақби азим, 3 пули мошингузар ва 87 километр роҳҳои обигарм нурободро ташкил медиҳад. ин раванди созандагиро сокинон аз ғамхориҳои давлату ҳукумат ба хотири боз ҳам беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум ва пешрафти иқтисодии ноҳияҳои кӯҳистон маънидод мекунанд. дар шароити кӯсори тоҷикистон бахусус минтақаи раж ташаккули инфраструктураи нақлиётӣ яке аз шартҳои асосии пешрафти иқтисодиёти миллӣ ба шумор меравад, зеро яке аз роҳҳои асосии кашонидани борҳои хоҷагии халқ ва рафтуомади мусофирон аз ноҳияҳои кӯҳистон ба пойтахти кишварамон асосан тариқи нақлиёти заминӣ сурат мегирад. ин аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади бунёди роҳҳои талабгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ шурӯъ аз шаҳри ваҳдат то сарҳади ҷумҳурии қирғизистон қариб 10 лоиҳаи сармоягузориро амалӣ намуданд ки 300 километр шоҳроҳи автомобилгард ва пули болои дарёи Сурхоб дар ноҳияи Тоҷикобод аз ҷумлаи амалии созандагиҳо дар самти бунёди роҳҳо мебошад. соли ҷорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Нуробод сохтмони пули мошингузари болои дарёи Сурхоб бо дарозии 920 метр, сохтмони 2 лоиҳаи роҳи канорагузар дар ноҳияи Рашт, барқарорсозии шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии Лағш сарҳади ҷумҳурии Қирғизистон дар километри 250-252 бо ҷалби даҳҳо адад техникаҳои соҳавӣ аз рӯи нақша идома дорад. ҳамзамон сохтмони 5 пули мошингузар дар масири шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии Лаби Ҷарсангор пешбинӣ шудааст то дар оянда инфраструктураи нақлиётӣ ба талаботи байналмилалӣ бунёд шуда ҳаракати мутадил ва бехатарии он дар шоҳроҳи мошингарди ноҳияҳои кӯҳистон таъмин карда шавад. ғолибият дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ нишонаи сатҳи баланди омӯзгорӣ, заҳмати пайваста ва муҳаббати самимӣ ба китобу дониш аст. омӯзгори ҷавон аз шаҳри Панҷакент бо маҳорати касбӣ ва дониши амиқ дар даври ҷумҳуриявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, ғолиб омада барои даҳҳо хонанда намунаи ибрат гардид. гузориши Далери Бозор ва Шоҳҳусайн Солиҳиён. ғолибияти омӯзгори ҷавон Тоҷинисо Юнусӣ дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, бори дигар собит намуд ки соҳаи маорифи кишвар дорои кадрҳои соҳибдониш, эҷодкор ва ташаббускор мебошад. ин дастоварди муҳим на танҳо муваффақияти шахсии омӯзгор, балки ифтихори тамоми муассисаи таълимӣ ва шаҳри Панҷакент ба ҳисоб меравад. Тоҷинисо Юнусӣ омӯзгори фанни адабиёти тоҷик дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Панҷакент мебошад. муассисаи мазкур имрӯз дорои 1546 хонанда ва 104 омӯзгор буда, фаъолияти омӯзгори ҷавон дар чунин як муассисаи калон бо шумораи зиёди хонандагон масъулияти баланд ва маҳорату таҷрибаи касбиро талаб мекунад. албатта вақте ки омӯзгор дар ин озмун сабқа меварзад ва дар ин озмун дастболо мешавад, дар муассисаи таълимӣ бетаъсир намемонад ва ин омӯзгор ғайр аз оне ки худаш дар озмун иштирок мекунад, боз шогирдони зиёдеро дорад ки аз дигар муассисаҳои таълимӣ ё аз худи муассисаи таълимӣ ҳамасола ба озмун тайёр менамояд. пас аз хатми факултати филологияи тоҷики донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, Тоҷинисо Юнусӣ фаъолияти омӯзгории худро дар ҳамин мактаб оғоз намуд. аз рӯзҳои аввал бо муносибати ҷиддӣ ба касб, ҳуҷҷатгузории намунавӣ, дарсҳои ҷолибу муосир ва ҷалби фаъоли хонандагон ба мутолиаи адабиёти классикӣ миёни омӯзгорон ва раҳбарияти муассиса эътироф гардид. با نصرت استقلال و تدبیرهای ادب‌دوستانه و فرهنگ پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای دریافت چهره‌های نادر و دانشمند و کتابخوان و کتابدوست آزمون‌های جمهوریوی به راه مانده شد. از جمله یکی از این آزمون‌های با نفوذ آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است می باشد. من در این آزمون از روی نمینه ادبیات کلاسیک اشتراک کردم. با تشبث او گروه‌های مطالعه تشکیل گردیده خوانندگان با آموزش آثار کلاسیکی جلب کرده میشوند. امروز یک قطار شاگردان او علاقه در آزمون‌های سطح شهری و ولایتی اشتراک نموده نتیجه‌های خوب نشان دادند. من سال دوم است که در این آزمون اشتراک کرده ایستادم و آموزگاری من یونوسی تاجینیسا سید مرادزاده می باشند. سال دوم است که من را به این آزمون تیار کرده ایستادند و من
خیلی خوشحال هستم که آموزگارم در دور نهایی جمهوری فروغ صبحی دانایی کتاب است سزاوار جای گردیدن. من هم میخوام که در آینده به مثل آموزگارم در آزمون جمهوری فروغ صبحی دانایی کتاب است غالب بیایم. من خیلی خرسند و شادمان هستم که معلمای من در دور نهایی آزمون جای نمایان را به دست آوردند و ما نیز پیوسته کوشش می‌نماییم که از آن کس سبق‌ها گرفته در وقت خالگی نیز به نزد آن کس رفته بسیار چیزها را آموزیم و می‌خواهم که من هم در سال آینده سزاوار جای نمایان گردم. امروز توجینیسا یونوسی همچون آموزگار نوآور، رهبر مسئول و تربیتگر نسل خودآگاه و کتابدوست فعالیت خود را ادامه داده برای فتح قله‌های نو علمی و ایجاد قدم‌های استوار می‌گذارد. دلیری بازار، شاه صالحیان، شهر پنجکن، اخبار. ساکنان ناحیه کشانیان با استفاده ثمرناک زمین‌های نزد حولگی و رشد گرمخانه‌های موسمی توجه مخصوص ظاهر می‌نمایند. در نتیجه مهنت صادقانه و اهلانه به زمین، ساکنان نه تنها عائله‌های خود را با محصولات تر و تازه تأمین می‌نمایند، بلکه در غنی‌گردانی بازارهای کشور با محصولات خوش‌صفت وطنی نیز سهمی ارزنده می‌گذارند. گزارش همکاران ما. با راه‌های معاصر کشت و پرورش نمودن زراعت هم به منفعت استحصال کننده است و هم به منفعت خریدار. دهقانان صاحب تجربه با استفاده از راه‌های معاصر نوبسته از فصل سال از زمین فیضبار دیار ثمره بخش استفاده برده سبد استعمالی را با محصولات ضروری تأمین می‌نمایند. سهمداران خواجگی دهقانی یار محمد در جماعت دهات نوبهار 5 هکتار زمینی در اختیار داشتهشان را عاقلانه استفاده برده از برکت مهنت روزگاری آباد دارند. در این گرمخانه با تکنولوژی معاصر کوچت سبزوات گوناگون آماده و به فروش برآورده می شود که برای استحصال محصولات بروقتی و تأمین بازارهای استعمالی با سبزوات تر و تازه مساعدت می کند. خواجگیداران در 40 صدیق زمین سبزوات گوناگون را از تخمی سبزانیده کوچت آن را برای فروش آماده می سازند. در گرمخانه ما با تجهیزات معاصر مجهز گردانده شدگی است که از جهت تخمی را شیناندن، قطیچه ها را آماده کردن، آب پاشیدن، بسیار کارهایی که در اینجا انجام داده می شود همش با واسطه تکنولوژی معاصر براه مانده شدگی است که خیلی کاری ما را صفتش خوب میکند هم کاری ما را آسان میکند. اقلیم مساعد دیار امکان میدهد که با راه‌های گوناگون کشاورزان زحمت پسند از ثمر مهنت فایده صاف به دست آورده در این برابر سری وقت بازارهای داخلی را با سبزوات تر و تازه تأمین مینمایند. از روی طلبات و ضرورت خریدار تیار نمودن کوچت زراعت گوناگون در ناحیه کشانیان عملی معمولی است. زیرا در این ناحیه غیر از گرمخانه‌های دائم عمل کننده میدان گرمخانه‌های موسمی بیشتر از 1400 هکتار را تشکیل می‌دهد که در اول بهار علاقه فراوانی بازارهای استعمالی را با پمیدور و بادرنگ خوش‌صفت تأمین می‌سازند. عین حال برای تیار کردن کوچت پمیدور آمادگی داریم. با در باری کوچت پمیدور کرم گلکرم آماده هستند که ایرا در هوای کشاد به گرمخانه شناندن ممکن است. برای گرمخانه با ما قلمفور شیرین، قلمفور تون، بایمجان آماده کردگی داریم که برای گرمخانه‌ای که سیستم یگانه گرم‌دهی دارند برده میشنانند. گرمخانه‌های موسمی هستند که شرایط گرم‌دهیشان کمتر است یا که گرم‌دهی ندارند، کمتر دیرتر برای آنها تیار کرده پیشنهاد میکنیم. در اصل صاحب دولتی و صاحب اختیاری با کشاورز تاجیک امکان فراهم آورده است که از همه راه‌ها وسیع استفاده برده در برابر تأمین بازار اقتصادیات خانوادگی خویش و ذخیره محصولات را نیز به طور کافی وسعت داده با استحصال محصولات با صفت واردات همه گونه مواد غذایی را کاهش داده در صادرات محصولات وطنی سهمی به اندازه گذارد.
дар ноҳияи спитамин барои заминагузорӣ ба давраи нави кишти баҳорӣ шудгори замин таъмири пойгоҳҳои обкашӣ идома дорад. дар назар аст ки 14 000 гектар замин барои давраи кишт омода мегардад ва имрӯзҳо таъмири пойгоҳҳои обкашӣ, тоза кардани каналҳои обрасонӣ ба воситаи техникаҳо идома дорад. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи спитамин ҷиҳати заминагузорӣ ба мавсими нави кишт корҳо вусъат дошта, аъзои хоҷагиҳо бо истифода аз обу ҳавои мусоид заминҳоро аз ғӯрзапоя тоза карда шудгори заминро анҷом медиҳанд. бояд дар ин мавсим шудгор дар масоҳати 14 796 гектар анҷом дода шавад, ки то имрӯз 10 915 гектар иҷро гардидааст. дар ноҳия барои кам кардани меҳнати дастӣ ва асосан тариқи техника анҷом додани корҳо 70% техникаи кишоварзӣ ҳам аз ҳисоби маблағи худӣ ва иҷораи молиявӣ нав гардида, ҳоло 382 адад техника дар миқёси ноҳия мавҷуд мебошад, ки аз ин 40 техника барои шудгори замин истифода мешавад. яке аз роҳҳои афзун намудани боздиҳи замин шудгори саривақтӣ, риояи қоидаҳои агротехникӣ дар муҳлат анҷом додани кишт ба ҳисоб рафта, дар рафти корҳои саҳроӣ масъулини ноҳия, мутахассисони соҳа, агрономҳо доир ба истифодаи техникаи тасмачарх баҳри шудгори замин, таъмини хоҷагиҳо бо тухмӣ ва дигар масъалаҳои омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ таъкид намуданд. шудгори замин асосан ба тракторҳои тасмачарх анҷом дода мешавад, барои он ки шудгор хушсифат мешавад ва метавонем ҳосили фаровон гирем. ҳоло аз тарафи идораи беҳдошти замин ва обёрӣ бо мусоидати мақомоти маҳаллӣ ҷиҳати саривақт омода сохтани пойгоҳҳои обкашӣ ба мавсими нави обёрӣ, корҳои таъмирӣ дар 13 пойгоҳҳои обкашии ноҳия ба роҳ монда қисмати зиёди корҳо иҷро шуданд. дар баробари корҳои таъмири пойгоҳҳои обкашӣ ҷиҳати беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳои корам, тоза кардани каналу заҳбур низ тадбирҳо амалӣ шуда, барои тоза кардани каналҳои обрасон техникаи корӣ ҷалб шуданд. кишоварзони ноҳияи спитамин имсол дар 14 796 гектар кишти баҳорӣ анҷом медиҳанд, ки аз ин наздик 6500 гектар кишти пахта, 120 гектар картошка ва дар боқимонда заминҳо сабзавот, полизӣ, дигар анвои зироати кишоварзӣ гузаронида мешавад. барои кишти картошка ва пахта, тухмии картошка ва чигит омода мебошад. кишоварзони ноҳияи спитамин барои омодагӣ ба мавсими нав тадбирҳои зарурӣ андешида, кӯшиш ба он доранд, ки бо истифодаи таҷрибаҳои пешқадам, баланд бардоштани ҳосилнокӣ, аз як замин гирифтани 2 ва ё зиёда ҳосил ва нишондиҳандаҳои баланди истеҳсолӣ дар соли равон низ ноил гарданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олӣ бо далелҳои возеҳ таъкид намуданд, ки агар дар ҷомеа ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ, сулҳу суботи устувор ва эҳтиром ба қонун вуҷуд надошта бошад, ҳеҷ як барнома ва нақша амалӣ нахоҳад шуд. ин масъулияти умуми миллӣ мебошад ва ҳар шаҳрванди кишвар бояд худро дар таҳкими ин арзишҳо саҳмгузор ҳисобад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. бо мақсади омӯзиши ҳамаҷониба, шарҳу тавзеҳ ва татбиқи амалии нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олӣ дар корхонаи воҳиди давлатии саноатсодиротбонк ҳамоиши маърифатӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш масъулин, кормандони дастгоҳи марказӣ ва воҳидҳои сохторӣ иштирок намуда, паёми навбатии сарвари давлатро ҳамчун санади муҳими сиёсиву стратегӣ мавриди омӯзиш қарор доданд. иштирокчиён вобаста ба иҷрои вазифаҳои дар паём гузошта шуда, роҳҳои баланд бардоштани самаранокии фаъолияти бонк ва мутобиқ намудани он ба талаботи иқтисоди муосир мубодилаи афкор намуданд. ҳамзамон таъкид шуд, ки иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат аз ҳар як корманд масъулияти баланд, дониш ва садоқат ба манфиатҳои давлату миллатро тақозо менамояд. дар ин замина нақши саноатсодиротбонк ҳамчун ниҳоди муҳими молиявӣ дар пешбурди сиёсати иқтисодии давлат ва дастгирии бахши истеҳсолӣ муҳим арзёбӣ гардид. дар фарҷоми ҳамоиш изҳор гардид, ки ҳайати кормандони корхона ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муайян гардида, минбаъд низ фаъолияти худро бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, масъулияти касбӣ ва саҳми арзанда дар рушди иқтисоди миллӣ идома хоҳанд дод.
дар тоҷикистон нерӯгоҳҳои бодӣ ва офтобӣ фаъол мегарданд. бо мақсади расидан ба ҳадафҳои стратегии рушди иқтисоди сабз, ҷиҳати бунёди нерӯгоҳҳои барқӣ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва то соли 2030 ба ҳаҷми накам аз 1000 мегаватт расонидани иқтидорҳои алтернативии истеҳсоли энергияи сабз, яъне бо истифодаи захираҳои офтобиву бодӣ тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. дар ин замина имконот мавҷуд буда иқтидорҳои тавлиди қувваи барқ аз офтоб роҳандозӣ мегардад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар тоҷикистон дар як сол тақрибан аз 2500 то 3000 соат нурдиҳии офтоб вуҷуд дорад. ин маънои онро дорад ки рӯзҳои офтобӣ дар мамлакат зиёда аз 300 рӯз мешавад. агар ба ҳисоби миёна ҳар рӯз тақрибан 7-8 соат офтобӣ бошад. ин нишондод шаҳодати он аст ки тоҷикистон кишвари дорои иқлими офтобӣ буда барои истифодаи васеъи панелҳои офтобӣ имконияти васеъ дорад. панелҳои офтобӣ аслан технологияи оянда буда дастгоҳҳое мебошанд ки энергияи нурии офтобро ба энергияи барқ табдил медиҳанд. ба андешаи коршиносон бо дастрас шудани таҷҳизотҳои офтобӣ зиндагии сокинони мамлакат беҳтар гардида, он дар 3-4 сол хароҷоташро мебарорад ва ба мардум муддати тӯлонӣ хизмат мекунад. ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари бой будан аз ҳисоби захираи об, аз ҳисоби захираи офтоб низ бой аст ва ин ба мо имконат медиҳад ки мо ҳатман бояд масалан нерӯгоҳи офтобиро истифода барем. истифодаи нерӯгоҳи офтобӣ барои ҷумҳурии тоҷикистон муфид аст, зеро ки инҷо метавонем ҳам нерӯгоҳҳои масалан тавоноии иқтидори баландтар истифода кунем ва ё ин ки нерӯгоҳҳои хурд ки барои ҳар як хонаҳо алоҳида мешаванд, ки нерӯҳои автономӣ мегӯянд. масалан ҳар як хона, ҳар як аҳолӣ метавонад ки мустақилона вобаста ба ана ҳамон иқтидоре ки дорад истифода кунад. корхонаи истеҳсолӣ низ метавонанд ки ба ана ҳамин масалан истифодаи панелҳои офтобӣ гузаранд, яъне ки истифода мекунад ва новобаста системаи энергетикии тоҷикистон мешавад ва ин як кӯмаки дигар ба системаи энергетикии тоҷикистон мешавад. тибқи таҳлилҳо талабот ба нерӯи барқ дар дохили мамлакат сол ба сол афзоиш ёфта, соли 2030 нисбат ба соли 2025 31% зиёд мегардад. афзоиши бо суръати аҳолӣ, зиёдшавии шумораи корхонаҳои саноатӣ боиси афзудани истеъмоли нерӯи барқ гардидааст. ҷиҳати таъмини пурраи аҳолӣ бо нерӯи барқ, зиёд намудани панелҳои офтобӣ дар кишвар нақши калидӣ дорад. ҳоло корҳои лоиҳавии сохтмони ду нерӯгоҳи офтобӣ бо иқтидори умумӣ 500 мегаватт, 250 мегаватт дар вилояти Суғд ва 250 мегаватт дар вилояти Хатлон оғоз гардида, то моҳи августи соли 2026 ба истифода супорда мешавад, ки ин барои афзоиши истеҳсоли нерӯи барқ мусоидат менамояд. истифодаи васеъи сарчашмаҳои алтернативии барқароршавандаи нерӯи барқ пеш аз ҳама нерӯи офтобӣ, бахусус дар минтақаи деҳот ва кӯҳистон, ба дастрасии пурраи аҳолӣ ба нерӯи барқ, баланд гардидани сатҳи зиндагии мардум, ҳифзи муҳити зист, инчунин ба роҳ мондани технологияҳои муосири сабз ва ташкили истеҳсолоти илмталаб мусоидат менамояд. саломатии миллат боигарии давлат аст. барои дар сатҳи зарурӣ нигоҳ доштани ин боигарӣ дар шаҳри Кӯлоб тадбирҳои зарурӣ амалӣ мешавад. сол аз сол ба сатҳи нав баровардани вазъи хизматрасонии тиббӣ ба сокинон ва ҷорӣ намудани номгӯи ташхису муолиҷа дар муассисаҳои тандурустии шаҳр бозгӯи ҳамин гуфтаҳост. мавзӯъро Қурбон Қурбонзода гузориш медиҳад. маркази вилоятии ташхисию табобатии шаҳри Кӯлоб соли 2025 ба 6500 нафар хизмати босифати тиббӣ расонид. гирифтани тасвирҳои равшану дақиқ аз узвҳои дохили бадан бо истифода аз таҷҳизоти магнитию резонансии томографӣ, томографияи компютерӣ, сабти барқии дил, рентген, таҳлил ва дигар шаклҳои хизматрасонии тиббӣ ба ҳар муроҷиаткунанда дар сатҳи зарурӣ расонида шуд. аз ин хизматрасониҳо сокинони шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Фархор, ҳамадонӣ, восе, моминобод, шамсиддин шоҳин ва ноҳияҳои дарвозуванҷ васеъ истифода бурданд. сол аз сол ба сатҳи хуб баромадани ҳама номгӯи хизматрасонӣ дар маркази вилоятии ташхисию табобатии шаҳри Кӯлоб дар меҳвари таваҷҷӯҳи ҳукумат будани соҳаи тандурустиро бозгӯ мекунад. ин таваҷҷӯҳ баробари дигар минтақаҳо фаъолият дар муассисаҳои тандурустии шаҳри Кӯлоб аз ҷумла дар маркази вилоятии ташхисию табобатии шаҳрро
بهبودی بخشیده است. در سال 2022 تقدیم تجهیزات مگنیتیوی رزونانسی توموگرافی از جانب پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نامگوی تشخیص و صفت خدمترسانی در مرکز ولایتی تشخیصی و طبابتی شهر کلوب را بیشتر و بهتر نمود. تجهیزات از جانب طبیبان دارای دانش، تجربه و تخصص بلند کسبی استفاده می شود. مسائل وارد و افزون ساختن دیگر دستگاه و لوازمات صحابی در مرکز زیر توجه مسئولان قرار دارد. این تدبیرها تلاش پشتیبانی از سیاست اجتماعی حکومت مملکت را بازگو می‌کند. گزارش از تکمیل اختصاص و تبادل تجربه در داخل و خارج کشور نیز از عامل‌های رشد فعالیت در مرکز ولایتی تشخیصی و طبابتی شهر کلوب است. طبق معلومات هیئت کارمندان پررا از کورس‌های بازآموزی در تاجیکستان و دیگر کشورهای از لحاظ طب رشد یافته گذشتند. مؤسسه‌های تعلیمی شهر وحدت صاحب 500 نامگوی تجهیزات معاصر تعلیمی گردیدند که این تدبیر به بهتر گردیدن صفت دانش آموزی نسل نو است و آماده گردیدن آنها به آزمون‌های سطح جمهوریوی مساعدت می‌نماید. گزارش همکارانمان در این خصوص. آموزگاران و خوانندگان 4 مؤسسه تعلیمی شهر وحدت صاحب 82 تکنولوژی نسل نو دانش آموزی گردیدند. واردکنی تکنولوژی نو و بهسازی شرایط تعلیم از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر و کمیته پدر و مادران صورت گرفت. در 157 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی شهر با اشتراک پدر و مادران، صاحبکاران و خوانندگان چاره‌بینی‌ها گذرانیده شد و نتیجه آن برای بهترشوی صفت تعلیم مساعدت نمود. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 55 دهه سیمیگنج که از مرکز شهر در مسافه 20 کیلومتر دور جایگیر است، 1496 خواننده به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند. در روزهای اول سال 2026 با دستگیری پدر و مادران و مردان برومند دهه به مؤسسه 31 کامپیوتر نوی تعلیمی تقدیم کرده شد. همچنین با سهم صاحبکار وطنی 2 صنفخانه انشاءات تعلیمی نوسازی کرده شد که یکی از آن صنفخانه آموزش تکنولوژی اطلاعاتی می باشد. همچنین در این روز خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 60 دهه گل سرخ صاحب 28 کامپیوتر نو گردیدند. صاحبکاران و پدر و مادران دهه چهارباغ جهت فراهم آوردن شرایط بهتر علم آموزی فرزندان خویش 18 تکنولوژی نو را به مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 58 همچون تحفه ارزشمند تقدیم نمودند. دوام 8 ماه اخیر با اقدام پیشنموده مردان برومند دیار به مؤسسه‌های تعلیمی شهر وحدت 500 کامپیوتر نو دسترس کرده شد. همکاری پیوسته مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر، ریاست معارف و پدر و مادران امروز شیوه آبادکاری را کسب نموده است. در شفت بینای اساسی با سهمگذاری والدین بینای نوی تعلیمی 2 آشیانه بنیاد کرده می شود. انشاءات بنیاد شونده دارای 12 صنفخانه برهوا بوده در دایره هدفهای معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان بنیاد کرده می شود. چنین اقدام عین زمان در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 60 با وسعت ادامه دارد. طبق لایحه در شفت بینای اساسی تعلیمی 8 صنفخانه زیبای برهوا و 2 حجره کاری برای آموزگاران بنیاد کرده خواهد شد. مسئولان چنین آبادکاری ها را در حاشیه سال 2026 اعلام گردیدن سال وسعت بخشیدن آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی ملی با دستگیری اقدام های حکومت کشور مهم ارزیابی می نمایند. در شهر اصفهان معرکه نهالشنانی وسعت می‌یابد. این اقدام مهم جمعیتی با مقصد بهتر نمودن محیط زیست، زیبا گردانیدن سیمای شهر و تربیت فرهنگی اکولوژی بین اهالی راه اندازی می‌گردد. گزارش همکاران ما. با مقصد تطبیق عملی قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 در شهر اصفهان تدبیرهای عملی راه اندازی می‌گردند. در این ردیف جامعه مهنتی جمعیت سهامی شکل گشاده انگشت با تشبث پیگیرانه و آبادکاری و کبودیزارکنی بهر حصه‌گذاری به خرم‌نمایی در حدود کارخانه و معرکه نهالشنانی آغاز بخشیدند. در دایره این اقدام کارمندان کارخانه در حدود کارخانه و اطراف آن زیاد از 600 بیخ نهال‌های آرایشی و سایه‌افکن شنانیده کارهای سبزکاری را به راه ماندند. متخصصان ساحه امروز با کارگران جسک انگشت شراب در یک جایگی برای شناندن درخت‌های آرایشی قرار دارند که در آینده برای محیط زیست و محیط کارخانه
бисёрам як зебогиро меорад ва барои саломатӣ ва зебогии даруни корхона ки дар марҳилаи аввал зиёда аз 650 та дарахтҳо шинонда мешавад. бо баробари он ки кормандон гӯшаву канори корхонаро бо дарахтони навъҳои гуногуни сояафкан ором медиҳанд, ҳамчунин тасмим гирифтанд ки бо мақсади ободу хуррам гардонидани роҳи марказӣ ба самти кони ангишт бо истифода аз рӯзҳои мусоид корҳои ниҳолшинониро дар ин ҷо низ вусъат бахшанд. ширкатдорони маъракаи кабудизоркунӣ ният доранд ки бо чунин иқдомҳои созанда ба беҳтар шудани муҳити зист ва рушди минтақа саҳми худро гузоранд, зеро сабзгардонии муҳити истеҳсолӣ на танҳо ба беҳтар шудани вазъи экологӣ, балки ба саломатӣ ва рӯҳияи кормандон низ таъсири мусбат мерасонад. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор. дар Филиппин лағжиши бузурги партовгоҳ боиси ҳалокати 2 нафар гардид. дар Австралия ва Аргентина сӯхтори ҷангалзор идома дорад ки беш аз 500 000 гектар ҷангалзорро нобуд кард. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар ҷазираҳои гавайи вулқони Килауэ дубора ба амал омад. баландии он ба 15 метр мерасад. тибқи маълумоти хадамоти геологии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, вулқон метавонад давоми чанд ҳафта боқӣ монад. мақомот вазъиятро таҳти назорати доимӣ қарор дода ба сокинон ва сайёҳон маслиҳат медиҳанд ки ба ин минтақаҳо сафарбар нашаванд. Килауэ яке аз вулқонҳои фаъолтарини ҷазираҳои Гавайи мебошад. аз соли 2024 инҷониб он 39 маротиба ба амал омадааст. дар Квинсленди Австралия тӯфони Кодзи ба амал омад ки дар натиҷа 22 000 нафар сокинон бебарқ монданд. суръати шамол дар як соат тақрибан 113 километрро ташкил медиҳад. дар минтақа боронҳои пай дар пай хатари обхезиро дучанд зиёд мекунанд. коршиносон бар он назаранд ки обу ҳаво дар ҳафтаҳои оянда беҳтар хоҳад шуд. дар робита ба ин мақомоти маҳаллӣ дар минтақа вазъияти фавқулода эълон намуданд. дар шаҳри Себу дар маркази Филиппин лағжиши бузурги партовгоҳ боиси ҳалокати 2 нафар гардид. тибқи иттилои бюрои ҳифзи сӯхтор то ҳол 38 нафар бедарак ҳисобида мешаванд. тавре шабакаи телевизионии КАЗ 24 хабар медиҳад, ҳодиса замоне рух дод ки дар ин макон тақрибан 110 коргар ба фаъолият машғул буданд. ба гуфтаи мақомоти масъул то кунун 12 нафар зинда аз зери қатраҳои партов берун оварда шуда ба муассисаҳои тиббӣ интиқол ёфтаанд. сабаби эҳтимолии фурӯрезаи нармшавии зиёди хок пас аз боришоти шадид арзёбӣ мегардад. дар ҷараёни фурӯрезии хоку партов нуқтаи ҷудокунии ашёи коркардшаванда ва биноҳои истиқоматии кормандон пурра зери партов мондааст. дар амалиёти наҷотдиҳӣ беш аз 330 нафар аз ҷумла кормандони хадамоти оташнишонӣ, низомиён, полис ва гурӯҳҳои тиббӣ иштирок доштанд. аммо истифодаи техникаи вазнин муваққатан маҳдуд шудааст, зеро эҳтимоли мавҷудияти гази метан хатари сӯхтор ва таркишро ба миён меорад. амалиёти ҷустуҷӯиву наҷотдиҳӣ идома дорад. дар Австралия ва Аргентина сӯхтори ҷангалзор то ҳол идома дорад. бар асари сӯхтори ҷангалзор дар Австралия беш аз 300 000 гектар ва дар Аргентина тақрибан 5 000 гектар ҷангалзор ба коми оташ рафт. тибқи иттилои манбаъ 130 амволи ғайриманқул аз ҷумла манзилҳои истиқоматӣ осеб диданд. аз сабаби номусоид будани обу ҳаво оташнишонон наметавонанд оташро хомӯш кунанд. дар як қатор вилоятҳо ҳолати изтирорӣ эълон намуданд. бинандаҳои азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем.